Banka! چی بشه؟ ای 78 سون جریمه کردی بدونم میره بانک یعنی ما بانک ин амал ҳамаро ба ҳайрат овард. гурӯҳе хандиданд, гурӯҳе маломат карданд, гурӯҳе бошанд намедонанд чӣ бигӯянд. аслан ҷабрдида гунаҳгор буд ё не? пас аз боздошти пулис муайян шуд. пулис ҷавони 20-солаеро бо номи Сафаров Тоҳирҷон Хайруллоевич боздошт кард, ба он хотир ки ӯро кӯдаки хурдсол гумон карданд ва фикр карданд ки бе иҷозати падару модараш автомашинаи сабукравро ронда истодааст. баъд аз оне ки боздошт гардид, ҳарчанд мардум ҳей мо автомашинаатро ман кун мегуфтанд, ӯ ман намекард ва нописандона меронд, инак маълум гардид ки ин ҷавон 20-сола будааст. дӯстон, худ бубинед ки ҳамин ҷавон ба 20-сола монанд аст ё ин ки ба синфи шашум ҳафтум. хуб дӯстони азиз, воқеаҳои аҷоиб дар гирду атрофи мо хеле зиёданд. агар ки шумо чунин воқеаҳои аҷибро дидед, ҳатман ба рақами 92 613 43 барои эътимод ирсол кунед. меҳрубон зокирӣ, журналист, дар канори шумо пайваста. бо эътимод бош.